салом дӯстони мо, боз тасмим гирифтем хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА бароятон пешкаш намоем. Дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк гузоред. Мо оғоз мекунем. Рафтем. Дӯстон, бо новинкаҳои нав хотири шуморо шод мекунем. Ин костюм Адриана ном дорад, ки бисёр сифати хуб, материали шинами бароҳат ва бисёр сабук барои ҳаррӯза дар ин фасли хунукӣ ба бар кардан мебошад. Ин костюм айни ҳол дар тренд буда кам дастрас аст. барои зуд фармоиш кардан дар ватсапи рӯи экран буда нависед то размери худро харидорӣ кунед ва инчунин пойафзолҳои чарми тозаро дар телеграм канал гузоштаем ки силкааш дар комментария ҳаст. дар омада тамошо кунед. ҳафтаи гузашта варзишгари тоҷик Нурулло Алиев ба ҳама хабар дод ки ҷарроҳии пояшро ки дар вақти тамрин травма гирифта буд бо муваффақият паси сар кард ва миннатдории худро ба лигаи UFC барои бисёр ғамхорӣ нисбати ҷанговаронаш расонид. ӯ ба ҳама ваъда дод ки соли 2024 ҳатман ба Октагон бармегардад. бояд гуфт ки Нурулло Алиев бояд 12 ноябр бо Матеуш Ребес ки дар UFC 295 вомехӯрданд, аммо аз сабаби травма гирифтани пои варзишгари тоҷик муҳориба бекор карда шуд. Том Аспинал санаи бозгашташ ба Октагонро гуфт: ман зидди Стипе. ин муҳориба барои мусобиқаи UFC 300 туғрӣ мегирад. ҷанги ман бо Стипе ба чорабинӣ маънои бештар медиҳад. вай ба унвони бузургтарин вазни ҳама давру замон даъво дорад. ташкили муҳорибаи мо тамошобобтарин дар ҷаҳон хоҳад шуд ва ғолиб бошад бо Ҷонс меҷангад, гуфт Аспинал дар рафти суҳбат. ёдовар мешавем ки ҷанговари вазни вазнини бритониёӣ 11 ноябр дар UFC 295 дар Нью-Йорк унвони муваққатӣ ба даст овард ки дар сонияи 69 Сергей Павловичи русро нокаут кард. 2 ҳафта пеш аз ин чорабини Ҷон Ҷонс бо травма гирифтанаш аз мубориза бо Стипе Миочич хорид шуда буд. дӯстони азиз, ин буд хабари имрӯзаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеои навбатӣ шод ва пирӯз бимонед.